салом алейкум ба ҳама бародаро. ҳозир насиб бошад Нурулло Алиев дар промои эфир медурад, бо ӯ суҳбат хоҳем кард. ва ду савол медиҳемш тамом ба ҳамин саволҳои шумояне мухлисон. Салом алейкум Нурулло. Ҳоҷӣ созаши хубӣ? Абдулла ка сози хуби саломати соза. Шукр. Комментариҳо бикушем ки ман саволҳои худам метавонам ядата баъд ба ҳамин вақта бисона мегирам. Тамом. Нурулло, якум савол ин барои чӣ мисол ним соат бой мондан дар вақти балечиҳо рафтан турнир админӣ чӣ метавонӣ гуфта ба тамоми мухлисо? Короче, фейс гузашт, ҳама хуб гузашт. Ама мо вассалами чидем мақсад саҳар бо саҳари ҳамин рӯзи бой хесем ма тренировка кардам 100%. Уже либосом наҷам кардем 3 соат дар бой монданда. СМС нависам ки поён фурӯи ҳаматона мирукавад мақсад старшиёи ҳами ҳар як боец поён фурӯем. Турнир перенеси кардан барои да пага. Фаҳмидӣ? Хай мо фуромадем поён гуфтем чӣ гапа гуфтан хам хали айрӯи коронавирус намондесиян боя мақсад айрӯи вирус айрӯи чизо намондесиян админит кардесиян ҳам боя пага да мешава да дига зал. Мо хай пага да шава ҳеҷ гап надорад даже ҳама медонад ки 74 да ҳаёти сараш якум бор кардагиай. Мисол ду рӯзда боец даже 20 кило ганят карда бошад, ду рӯзда ҳам 20 килоша мегирад. Ҳам хастай ма даи даже да ҳамин чиз розӣ шудам ки мақсад ма бизанам да ма иққадар 6 мошида ка ма хона дурум. Я хеле хиёл мекунам ки мисол да ка 1000 рамад ба балешко ма ягон чиз ам 800 рубл да билет мехарам. Я хеле хиёл мекунам мо 6 муданам ҷафа ба овем ранги мақсад ба ов зиндагӣ мекунем. Морам расход дорем, морам иққадар чи морам намехоҳем ки бой нашава ака. Агар ман ма чӣ ба маш мекунам, ма чӣ ба худ азоб метам, ма чӣ ба хона дурум иқа. Мисол гуфтан ки мезанем карждем тамом бегонӣ шуд гуфтан без зритель мезанем. Бале без зритель уже мара на сцена полный парень ма гуфтам без зритель чӣ қадар одам билет харида чӣ хали без зритель мисол мезанем мо. Бигирен зрителҳоро бимонен исӯзу. Охири гап мақсад гап шуно омад ки Нурло айрӯи бойт администратсияи Москва 2000 тоҷик билет харидагия 2000 урус билет харидагия айрӯи бои шумо мумкин межнациональни ҷанги калон шава. Баъди победаи ту яке ӯро бизани яке ягон урусо ягон чи бигантра ягон чи синет партиян тоҷико хаб намекунанд. Ёки ки мисол хай спорт ёки ту бойти тоҷико хаб намекунанд дод мезананд ки раунди бой шава ягон тадабутан мисол ҳами ҷанги калон мешава ҳамира пешгирӣ кардесиян. Мисол ҳозир ту ҳо меги мисол айрӯи ти қадар тоҷик ту мисол меги барои тоҷик айрӯи ти қадар тоҷик страдад мумкин кунад мумкин я хелоша маҳкам кунад хелош ҷанг шава хелош чӣ шава. ҳамин боя мо админит мекунем мо дар наметанам боя мисол агар ҳамин бои шумо бишава турнири файднайта полни дига маҳкам мекунанд дар Москва иҷозат наметан гузаронданда. гуфтесиян ки ҳамин ду боеци бисёр балершик дора ҳамиёра снимат кунай ка боишуна перенеси кунай мақсад мо вақте ки тайёр шудем мақсад ҳама тарафа ба метонем хали масви одама гузаронда мақсад масви балершикора. Фаҳмидӣ? яъне ки Камил Гаджиев ҳамин суханҳо азад ки безопасност ай ҳама гуфтан ма якум условиям ба номи Аллоҳ қасам Аллоҳ ягон чизи бузург нест ка ма ягон кас мутам нестам ягон кас наметарсам. Якум условия ма дар ҳам ҷо ҳам хебуд ки майли ҳамин бой нашаванде айрӯ ягон кас пасрадад накунад. Якум условия ма барои бой нашудан ҳар як пули тоҷика билетша бармегардонен метем. Мара даст додан абишатм кардан ки ҳама пули тоҷикора кадом билет харидагия бармегардонем метем. Ман гуфтам тамом ма бо тайёр мешавам баъди рамазон ман мезанам фарқ надора кати ия кати уша кати любойташ ман вақт тайёр ман вақт маш хесам ман формада ман мезанам. Тамом главный ма вес ма кадом акад вастанамишум тайёр ма 3 соат дар бой монданда. Иҷа ман виноват нестам ки хелиш мега ки Нурло бародаро ма ба номи Аллоҳ ман намехоҳам кам хали шава абачат ма 800 рубл да билет мехарим ма як моҳа расход фақат як тренерам $1000 мегирад. ма як витаминизатсиям $400-500 дига мешава. ма их қадар расход мекунем ки манам ҳамин бой ҳамун покриват кунам ҳам расход некунам ҳичи бо мо алҳамдулилло мегем двигаться мекунем. Шумо бояд дар хали ситуатсиё ма фахр мекунам ба номи Худо акай Фамриддин ма кадоме ҳамҷо тамошо дорам ма ба Худо фахр мекунам ки ин қадар
айруи балеришко моро ҳозир спортсменора моро айруи балеришко ҳозир ҳурмат мекунанд. Баъдо акас амридин моро ҳозир айруи балеришко айруи бародаро ҳурмат мекунанд. Ма я борига ҳазор рамат бо я борига узр мепурсам ҳама ки ма виноват нестам. бахшиш перебиват лекунам иҷада ту виноват нестӣ. Иҷада ки яъне ки мақсад пасрада накунам балечкои худмону балечкои ва ё мақсад конфликт наша. Мешид ки ҳамин мисол Камил Гаджиев мисол ё ки ҳамо Мурада мегуфте ки отдельный сектор мақсад ақаллан на имконияти ҳамин хелам намешид масалан. Тайёрӣ карда буданд ака ҳамаша тайёрӣ дида буданд пеша ки администратсияи Москва иҷозатшон надод. Лига не бо лига дафторш бо калон дора ака. Администратсияи Москва иҷозат надод бойда. Фаҳмидӣ ака? Фаҳмам. Яъне ки администратсия иҷозат надод ки пасрада накунам балечко. Москва иҷозат надод ака файдаи чанд мақсад убит кардид. Я зала арендаш қариб та 3-4 миллион зал аренда гирифта буд. Бале. Гарен турнири шурӯъ карда буданд. Не ки мози турниришон да я бункер гузаштасе. Мисол айрӯи ки айрӯи бои мо ки чӣ нашавад. Балеши ҷанг ба ҳеҷ ҷанг нашавад межнационали мақсад ҷанг нашаванд мобайни хичон айрӯи ҳами ака. И мумкин аки ягон ҷойваиш нест ин моҳи апрел аму номшона нагирем ин паътора вайшон айдаам балечко аму калора мақсад аму Гитлер ба дунё омадаги бо ин моҳша мумкин ами сабабам шида боша ки гуфта ҷамъ шавана ав сеё ягон гап мешавад ба ҳамин хотир мумкин да мумкин абоя борга балешко да бугу ака бародаро те бародаро бано мехто мо винавман нестам винаваде бача. Бале медонем онҷа ма 15-16 кило вес ганят кардам. Ма ҳама чира кардам ки ҳам бой бишава ма худам да ҷанг намехӯрам. Ма инқадр тайёр шудам ки ма бой занам. Ма целам да конца ҳами сол ма UFC рафтана иншоалло. насиб бояд ма бизанам, ма бой бизанам, ма бояд бирам уҷои ма менеҷерҳои американски дорам, уҷои ҳақиқат ма даводав кардагам, бояд ма ин ҳози баъди Рамазон Америка равам, ма уҷои ма бояд бой занам ки ма акумарам ягон чӣ нестам. Ма иҷа ҳама пасрата зиёд ма кардагим, кадом билет гирифтагай 4-5 рӯз пас ҳама ба билетош меравад, пулош обратно мегирад тамом. бале яъне ки мақсад Нуруллоҷон ту аҳамият нате ӯ як хеле дар байни ҳазор кас я таним комментариҳо менависа ӯро аҳамият нате ҳамаи мо тура мефаҳмем мисол дар ин ҷа худат виноват нестӣ дар ин ҷа организатсияам виноват неста мисол просто ҳамо мақсад ман динам гуфтам ки дар прямой эфир ки я сайта хондам ҳамо ГУВД МВД ҳамо Москва ба гардан нагирифта безопасность шаки мақсад ҳамин вале конфликт мешавад аз ҳамин сабаб мухлисо шуморо правилно бифаҳмед. Нурулло шабу рӯз тайёрӣ дид, збор гузашт, машқ кард, ба хотири чӣ бирои ҳамҷа обрӯи миллати давлати худаши семьяш тамоми моро бардора мисол намехоҳад ки ҳамин бой отменит шавад. даже розӣ буд ки ин ҳамин рӯз безритил бизана мисол безритил назаданашам ҳамин сабаби безритил дар ҳамин ҷа никак невозможно буд мондан Нурулло. Ба безритил назаданашам гуфтанд ки ҳозир ту безритил мезанӣ по-любому тоҷикову балеришкову зала меёванд пишти зал ту балеришкови ӯрам мақсад локомотивай кохака ӯрам ҳамин чизоян кохам кало ӯрам гуфт меян ҳамҷа ҷанг мешава мақсад иҷозат надодан ака ман намедонам барои чӣ ман ама хуб ҳар ду тароф саг мегирифтанд ягон ҷо мебурдан мемонданд ҳамхалиҷдам розӣ будем ба номи Аллоҳ ҳамхалиҷдам гуфтем ҳеҷ ка намефаҳмад биостак хай ҳам чишон администратсия УВД чишон гуфтак мо ба гардан намегирем чиза дигам савола мегӯм баъд ба ҳамин вақта зиёд намегирам баъди Рамазон ба файтнайт мақсад баромад бекунед ба ҳамин ҳариф ё ки ба дигар кас бой аниқ ҳаст ё нест оли намедонам оли маълум нест ака ба фикрам ки ман хиёл мекунам кати дига намешава барое ки дим конам шава ҳамин ситуатсия вомехӯрад ман намехоҳам дига ин ситуатсия вохӯра ман ки дига кас бизанам што бой бизанам ман 3-4-5-6 мода инҷа тайёрӣ мебинам бо ҳамхали биём вес ганят кунам иқа кунам уқа кунам иқа расод кунам биём боем нашава. бале
خیف همون نورالله جان به تو موفقیت آرزومندیم. هر وقت زنده باشی. ای بعضی بالایچیکا خفه نشه و ما بخشش میپرسم حرکت میکنیم که اسپراوی چون کنیم شعری نه پرای نبفهمیم نورالله را. این وینواد نیست، ارگانیزاسیون وینواد نیست، وینواد نمیدونیم کیه بکشیم. همین MVD روسیه خیلی نورالله گفت خیلی کامل گپ نزد. دینا کامل گفت تولید میشود و گپشون گشتن. امروز با همه معلوم شد که ای سبب بالایچیکای او طرف و به نهایت حریف نورالله به نهایت بالایچیک بسیار داره. اما نیم استادیوم بالایچیک همو پر میکنه و شعر میگن بای میگن کلا انوخی. هم خیاس نورالله شما ای پارا برادر و یا او پارا یک تاشیا سخن میگه. مثال اکا می بین گروپ خودمون کشید تیمیه خودمون ای گروپ بگاره چور که میگه تو براتن لوبوی خیل بای اتوید میتی یا که شما برای خلق پیشا ویا لوبوی غیر مسابقه آمدن که برادر و مسابقه بیان و یا هشار هیچ وقت نمیان. امی میدونین امی سیتواسیون را آن وقت میزنن با مسابقه میان پالیبومو یگون گپ میشید. سبب همین بوده که تورنیر اتمید کنن. خیلی امیدوارم که بعد رمضان نورالله این پروژه که بهترین به سوی ریسپوبلیکا بینیم. انشالله ما هم وقت هر ما وقت مهنت میکنم هم جلان یک دورم که ما انشالله ما تا در کنسه همی سال خیلی گپا بیسونا میکنیم انشالله. بگو که ولی نوستیو میشم انشالله. نوستیو میشم. با خدا قسم اکو خیلی فخر کردم که هم ایروی همه قدر بلیل چیکاری اون قدر برادر ایستال گفتانه هم خالی اوخی اومدن دیدن پردیشکره کیف کردن چون و یا اجداد نکردن که ما تاجیکا حوزی الحمدلله همه قصرجم همه قدروج نشیدگیم و یا نمیدونن که بانی مدن خالی اوز بعدی بای نورالله خالی نورالله بای اوز و یا نمیدونن و یا داجی نفهمن و یا خیال میکنن که ما همه وقت دروج نیم که ما وقت دروج نیم. ما بخدا فخر میکنم ما ایرو هم خالی بالایچیکاری هم خالی تاجیک بودن و ما ایرو هم چیزو بخدا ننگ تاجیکی ایده نشون بودن کیف خدا کنش نه بچه خودمون فهمیده سن روز به روز زیادتر که مثال بچه خودمون یعنی دستگیری کردن در کار با مثل خودت ورزشگرو را مثال و دیگرو را اما وقت در برشون ایستان در کار که ارگانیزاسیون همش گفتی خودت دوجه دیده استن و میبینن که چگونه و سپاسمنت های خودشون دستگیری میکنن. یعنی سپلاچونس بدنی مردم ما را به نهایت خوب است و کسانی که بعضی برادرها دینا دوی کردن و وریم تورنیر خیلی و نمیدونستن اصلا دل مردم هم میگم که اگر یک روز پیش میشید یا که 4-5 ساعت پیش میشید ما گروپ ها نپافتیم خودت میموندی دیگران میگفتن مردم نمیرفت سرگردان نمیشید. تا اینم سهر با آمد دیدیم که ما بای میزنیم اکا تا اینم سهر با آمد دیدیم اکا برام که ما یکم چی نموندم برام که من جواب ندادم هیچ کده گفتم همی به هیچ کده هم جواب ندادم همی هنیخ شوا که از مرا بگم تو میزنی مقصد با ما بگم که او ما میزنم که اجازت چون ندادن دیگه خیلی بیرون فهمیدم که بله خیلی نورالله جان زیغ نشه همه شای پیشای با تو موفقیت آرزومندیم. رمضان کردیم مبارک زیغ نمیشیم انشالله یکم کس نمورده یکم جوش نشکسته یکم تراما نگرفته با ماش میکنیم دلش با تیار میشیم با میریم بای میزنیم انشالله. بعد پادرشگاه شما بعد خالی پادرشگاه شما انشالله ما не только крюкуфа морюкуфа جوریکوفا لوبوش انشالله میزنیم لوبوش هم اشکنیم انش هوا دست دو پادورا نکرد مورم یکم چیکار بله همین لایق یا بردن موجه پروستا مهنت سخت کردن بله گفتی همین لایق کی بایدسوی که دو UFC میزنن مثال آورم دست پادوران قطی لوبوی ترزده چیچنشان داغستانشان قزاق لوبوی نتاش خطی زده یگان جای بجایش نیست امریکانس هم برزیلس هم لوبوی تاش آرژانتین خیلی کنم در قطعی هم از زده نشان داده تاجیک بودن که ما با شما فخر میکنم خدا نگهبان تموشه آن وقت در برتونیم شما حرکت کنید بچه بله اکای فاروق خانم جای سلام علیکم اکا شما بسیار فهمیدیم دستگیری میکنید سپاسمنتو را زنده باشه سلامت باشه اکا جون خدا در کاراتون برکت بده خیلی بوده بچه
насиб дамӣ буда. И ака яке бародаро мисалан мухлисое ки нигоҳ дора, акамшон яке бародарое ҳастае ки спортсменҳоро дастгирӣ мекунад. худо мисол ба мисли ҳамин бародар шербачаҳоро зиёд кунад ки дар барашон бестанад, бигӯянд мо хизмати кӯтаҳи гап ки шумо обрӯи миллату давлата бардоред, спортсменҳо мо шуморо дастгирӣ мекунем. Саломат бошед ака. раҳмат ака амрин алло нигаҳбон бародарҷону майли Нуруллоҷон пита эҳтиёт кун. хоб ака. хай ҳама гап задем оиди бои Нурулло бародаро. дуо кунед рамазон муборак, эҳтиёт кунед бачаҳо. хай бобшем ҳама хешт.